Азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам, ки хубу бардам бошед. Чӣ хеле ки мебинед, мо дар маркази ноҳияи Айнӣ қарор дорем. Мошини мо, иншоаллоҳ, сафар дорад ба шаҳри Екатеринбург. Мана, худо ба шукр, борҳои ҷамъ кардем, бародари азиз. Аз бор мана мошинам рост шаҳри Екатеринбург мерад, бародари азиз. Машта гӯш кунед, бародари азиз. Ҳозир борҳои Айнӣ, ширкат бо куҷо ҷамъ кардем? Хуҷанд, Уротепа. Худо хоҳад, дарши анаки Хуҷанд, Истаравшан, Зафаробод, ҳамун ҷой ҷамъ мекунем. Телефони бобо Исроил дар зери навор мешавад, бародари азиз. Имрӯз 23-юм, худо хоҳад, роҳ биромадан, иншоалло, Худованд барорро шитият. Дуо кунед, аз шумо дуо интизор ҳастем. Барорро шитият. Мобайни 4-5 рӯз, як ҳафта ба, худо хоҳад, Екатеринбург мешем. Бародарои Екатеринбург, борҳои ҷамъ кунед, тайёр шавед. Худо хоҳад, бо Исроил рафта истодан. Баъди 2 ҳафта, иншоалло, мо мегардем, худо хоҳад, мебинем. Бародарои азиз, инчунин авиакасса мо кор карда истодааст. Баъд кор, бародари азиз, кор дар шаҳри Екатеринбург дорем. Баъд бародарое, ки дар шаҳри ноҳияи Айнӣ ҳастед, мо ҳафт нафар ба мо лозим аст, бародари азиз. Худо хоҳад, ҳафт каса мошин аз тарафи фирма гирифта мебарем. Болоҳои як навор кунед, худо хоҳад. Инҷа мошин сар карда, сумкаи тамоми таҷҳизотҳои зиндагӣ ҳаст. Сухаза кунед. Перегон, перегон. Касе ки мошин перегон мекунад, марҳамат, аз Тоҷикистон ба Россия. Бародари азиз, занги шуморо интизор ҳастем. Шаҳри Екатеринбург борҳои ҷамъ кунед. Худо хоҳад, бераш як ҳафта мешем.